Чӣ хел ба дар дарун баромаден, ака? Дар баромадан ин як 5 соат ба камиш бигем ман мокадан. Телефонҳоро тафтиш кардан? Телефонҳоро обязательно тафтиш мекунанд. Баъди телефонҳо адресотуна. 2 соат срокш додам бо. Ки дар 2 соат агар адресота биёӣ хуб, наёӣ гуфт депортат мекунем. 2 соат срокш додагӣ. Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Иншааллоҳ ки ҳаматон хубен. Имрӯза видео дар масъалаи мардуми Тоҷикистон меомадагӣ дар аэропорти Домодедово. Айни замон бигем 14 соат 2:40 шаб. Соати 10:40 13 число самолёт фаромад. То ҳозира бигем хато накунем 2:40 шидагиай як 40 ё 50 нафар баромад. И бародарам бигем ай Душанбе омадагиай. Дар назди худтон мепурсем вазъият чӣ хелай назар ба рӯзҳои пештара. Масалан пеш меидем ки меомадан бе ягон камбудӣ, ҳатто дар 10 минут, дар ним саат мебаромадан. Бо и бародар пурратар маълумот метиҳад. Салому алайкум, акаҷон. Салому алайкум, ва алайкум ассалом. Чӣ аҳволай дар даруну, ака? Салому алайкум ҳамад ба подписчикои ака Абдулло. Ҳамад якум лайки мардаки хуб амонем ки дар ин ними шаб як барои мардуми муҳоҷир чида хестаст омадааст ба ин аэропорта кучи гапай мақсад бифаҳмонем мардума. Чӣ хел ба дар дарун баромаден, ака? Дар баромадан ин як 5 соат ба камиш бигем ман мокадан. Тафтишот бисёр сахт аст. 3-4 кабинет тафтишот мекунанд. Ана як лав телефонта мегира, проверка мекунанд. Телефонҳоро тафтиш кардан? Телефонҳоро обязательно тафтиш мекунанд. Баъди телефонҳо адресотуна, адреста мегӯянд. То номри квартирата обязательно, то номри квартира дар кора комит ки меояд, дар варақа бинависи ҳамун Тоҷикистон биен мақсад иҷада ҳам пеш дар варақа меомини, дигар намепурсад. Ту дакшо зиндагӣ мекунӣ, дакшо. Ё телефонатам боша запис навиштагӣ, мисол телефонта дар пеш мемонӣ, менависонад. Намепурсад. Просто обязательно, да. Нафарҳое ки города Москва, да, Московской области, мисол. Мисол ма Сергей Посад, нависон Сергей Посад, город Краснозаводск, мисол. Ҳами бинависонем, мисол ҳамаша коми намедонӣ, дар калат наместа, дар як варақ ё ки дар телефонат бинавис, обязательно ҳамаро мепурсанд. Подряд аи ҷидо намекунанд, ҳамаро. Нафарҳое ки омадан адресшонро напурсидан, гуфтем ки вақт доданшона. О, як бародармон намедонистааст, бо телефон мекунад, кадоми дами кадоми файродиш кардааст, омадааст ҳамиҷада телефон мекунад, бо телефонш нагирифтесааст. 2 соат срокш додам бо ки дар 2 соат агар адресота биёӣ хуб, наёӣ гуфт депортат мекунем. 2 соат срокш додагӣ. Бале. Обязательно ҳамо адресота. Якам тарак суҳбат кунам, айни замон ҳар гуна ҳолатҳо шидаистад. Ҳолатҳое ки документ доштанд дар Россия, мераванд, меоянд, камбудӣ ёфта депортатсия карда рӯй мекунанд. Ё ки ай телефонҳошон ягон чиё меованд, ё ки бигем ки ҳатто занҳоро ма нафарҳои баромадагӣ гуфтанд, барои либосҳои пӯшидагишон камбудӣ ёфта депортатсия карданд. Баъзеҳош забони русиро намедонанд, ҳамира камбудӣ карданд. Бале, ҳастанд бедокументҳо. Бо бисёртар ҳамин нафарҳое ки мераванд 3 моҳ нашида мебиёянд, бедокумент дар Россия буданд, мераванд 3 моҳ нашида мебиёянд. Айни замон сахтарай, ҳеҷ када мо тавсия наметем. Аҳволаи дестен, агар ки зарурият набошад, агар ки маҷбур набошен, мақсад сабр кунед, оилаотона набиёре, ё ки мақсад худтонам ки омаданӣ боше. Ки морам умедворем ки оромтар шаваду тезтар ба шумо хабари хуш расонем ки ҳама гузаштаестай гуфта. Ҳамин хел вазъияте дар аэропорти Домодедово. Мо ягон чизҳое ҳастае ки нагуфта бошем, акаҷон? Бигем инами самолёте ки фаромад, ҳамаро манъ карданд дар Домодедово. Паспортҳоро гирифтан, якта якта файрод карда. Паспортҳоро мегиранд, мебаранд, меспоранд пешакӣ. Худат як клеткада маҳкам мешаванд, мешини, якта якта файрод мекунанд. Фамилията мегирад, файрод мекунад, адресота менависонад, телефонта проверка мекунад. Яки масъалаи сатр да гуфта кай Абдулло, мо доштем ози як духтаракай, ози мумкин биброя биненаш. Ҳамин хел поли маҳкам кардагӣ, телефонша пури бад кофтан, антари одамро пур проверка мекунад. Телефонша пури бад кофтан, ай телефонаш чи чизи мусулмонӣ ёфтан, чӣ ёфтан, ҳол кашокаш кесабда намедонам, меброя намеброя номаълум. Ҳамин ҷа омаданда ақаллан як илоҷ кунем ки ҳам нумолотуна соз бандена биброем, баъд дар қади кӯча бандем мо сатрора. Ҳатто як бародари дига ҳам гуфт ки намоз Мехонем пурсида намехела? Намоза обязательно мепурсанд. Намоза ҳамата кад мехонӣ, намехонӣ, намедонам барои чӣ мепурсанд, ӯ коғазашда менависонад. Намозта мепурсад, то намоз ҷамоата мепурсанд. Намоз ҷамоа мехонӣ. Бугӯй намоз мехонам, намоз ҷамоата мепурсад ки мехонӣ намоз ҷамоата. Бале. Бо як бародари дигар гуфт, оилаша оварда, якум бор омадагӣ, либосҳои мақсад ами чӣ пӯшидагӣ, якум бор омадагӣ, мақсад камбудӣ надошта, депортатсия карда роҳӣ карда. Италия мешава, рост, рост. Ҳар гуна ҳолатҳо шидааст. Ҳамин хай мебинан вобаста ба ҳамон одам хича. Ҳамон мо ҳамон духтарака дидем, охир ҳолша мебинӣ, ҳоли бурдан телефон шайдасш гирифтан, худаш дар берун шитагӣ буд. Бале. Бо хай мақсад ҳама ки бароя, агар чанд нафара депортатсия кардан роҳӣ кардан, дар видеоҳои оянда мерасонем. Раҳмат барои маълумот шумода. Бошен, акаҷон. Зинда бошен, ҳамада паноту ба худо. Ма ба гуфтаним як ду нафари дигар доштем, ҳамҷа бе документ гуфтан ки меоем. Тоҷ қати али як ки нашава ки бихезем бием. На ин ки вазъият безеба. Паноту ба худо. Боше, ака.